салом мухлисони Барселонаи бузург. дирӯз бозии дастаи дӯстдоштаамонро мустақиман тамошо мекардаму медидам ки Барселона чӣ гуна на ин ки ин бозӣ балки марраи чемпиониро аз даст медиҳад. Алавор он аст ки онҳо худашон ин ҳамаро барбод доданд, на каси дигар. чунончи мегӯянд худкардаро даво нест вовайлои пинҳонӣ. бозӣ бо Гранада, Кадис, Эйбар метавонистанд ранги дигар бигиранд, аммо он тавре шуд ки шуд. чун ҳамешагӣ баъди бозӣ борони маълумат бар сари Куман рехт. албатта ӯ ҳам ба қавли моҳӣ беайб нест, зеро дар раванди мавсим баъзан аз корҳое кард ки ғайри худаш касе нафаҳмид. барои мисол иваз кардани Араухо ба Роберто ки тақдири бозиро ба таври манфӣ ҳал кард, ё худ нишастани Рики Пуш дар ҳайати эҳтиётӣ ва як мавсими дароз бозӣ кардани Педриро ҳам касе фаҳмида наметавонад. охир мумкин аст ки Пуш дар баъзан бозиҳо дар ҳайати аввалия ҷои Педри ба майдон биёяд. сомонаҳо мегӯянд ки муносибати Куман бо Пуч чандон хуб нест ва аз ин хотир ин бечора дар замина нишастааст. ё худ бо се муҳофизатгари марказӣ бозӣ кардани Барселонаро тамоми мутахассисон танқид мекунанду ӯ то ҳол бо ҳамин шакл бозӣ мекунад. дар бозӣ бо Атлетико бошад ин иштибоҳ сахт ба чашм мерасид, аммо Куман аз аспи якравияш намефурояд ки намефурояд. имрӯз мехоҳам дар бораи мавзӯи Куман, Хави ва дар умум дар бораи Барселона бо шумо суҳбат гузаронам. аз шумо бародарон ҷамъ кардани 1500 лайк аз ман бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун позаи ёнбошро гиреду мо бошад сар мекунем. дӯстон, қариб як сол мешавад ки мо бо ширкати Азия Маркет ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати Азия Маркет метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои доғи рӯ ва пӯсти бадан, барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои дароз кардани муҳлати ҳамхӯбагӣ, барои риши мӯи сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати Азия Маркет дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда даромада занг занед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ба саҳифаи Азия Маркет даромада дар вақти харидорӣ кардани доруҳо промокоди гаюрфро истифода баред. ссилкаи саҳифаи Азия Маркет дар описанияи ин видео. албатта метавон ҳама нобарории дастаро ба гардани мураббӣ бор кард, аммо пеш аз Куман ҳам дигарон буданд ку наход ки ҳамаи онҳо ҳам ба сатҳи Барселона ҷавобгӯ набуданд. ба назари бархеҳо бо иваз кардани мураббӣ томи мушкилоти БАРСА бартараф мешавад. онҳо чунин фикр мекунанд ки бо омадани мураббии нав бохтои 0-3, 0-4 ва 8-2 дигар такрор намешаванд. шояд, аммо ин бозиҳоро на танҳо мураббии балк бозингарон низ бохтанд ва шояд иллат дар бозингарон аст. тренер иваз мешавад, аммо бозингарон ҳамон бозингарони пиранд ва вақте ки даста мағлуб шавад, дарҳол тренер гунаҳгор. як бор ба ёд биёред чӣ хел мо ва шумо мехостем ки Эрнесто Валверде аз даста равад. чӣ даштномаҳое намекардем, аммо ӯ чӣ хеле ки буд набуд дар бозиҳои муҳим ғалаба мекард. магар аз ду бозии Лигаи чемпионҳо зидди Рома ва Ливерпул ки ман дар мағлубияти Барселона ӯро тамоман гунаҳгор намеҳисобам. бозингарон аз худ рафтанд вақте ки дар бозии аввал бо ҳисоби калон ғолиб баромаданд. вақте ки футболбозон дар майдон максимуми худро нишон намедиҳанд, ба ин ҳам тренер гунаҳгор аст. Валверде як минус дошт ки бозингарони ҷавонро ба майдон намебаровард ва бо футболбозони пир як носими пурраро мегузаронд. акнун биёед ба мушкилоти Барселона аз наздиктар ошно мешавем. баъди рафтани Луис Суарес дар Барселона ҳамлагари тоза касе намонд. дар ихтиёри Куман ҷуфти Гризман ва Брейтфорд мунд ки ин ду нафар ба натиҷаи ба даст овардани Суарес дар ин мавсим баробар намешаванд. дар оғози мавсим Ансу Фати як дурахшиду баъди ҷароҳат бардоштан истораи ӯ ҳам хомӯш шуд. дар бораи истифодаи ҳолатҳои голзанӣ ҳам мебояд инҷо чанд факту рақам биёрем. ба ҳисоби миёна Барселона дар як бозӣ 15-5 зарба мезанад ки аз ҳама натиҷаи баланд дар Ла Лига мебошад. зарбаҳои мустақим 6.5%-ро ташкил мекунад. ин рақам бошад дар Испания якум мебошад. аҷоибот ин аст ки бо ин қадар натиҷаи баъди истифодаи ҳолатҳои голзанӣ Барселона аз рӯи натиҷаҳо дар Испания ва ҳам дар Аврупо беҳтарин дастаи голзан маҳсуб меёбад. барои мисол дар бозӣ бо Кадис Барселона 20 зарба задаасту аммо мусовӣ кардааст. аз рӯи ҳисоби XG Барселона бинобар истифода накардани ҳолатҳои голзании худ 7 имтиёз аз даст додааст. дар назар аст ки ин тобистон натиҷаро ё Депай ё ин ки Агуеро ё дигар ҳамлагар беҳтар мекунад. мо ба ин умед дорем. акнун дар бораи ҳайати Барселона пур аз нафароне аст ки ба сатҳи Барселона комилан мувофиқат намекунанд. беҳуда Месси баъди бохт
аз Селта дар утоқи либоси васкунӣ ин масъаларо набардошт. чунончи мегӯянд тоқати мардак тоқ шуду кафиду гуфт ки бисёре аз шумо лоиқи дар Барселона бозӣ кардан нестед. инҷо Куманро гунаҳгор кардан чандон аз рӯи одоб нест. охир ӯ маҷбур аст ки барои пурқувват кардани ҳуҷум Пьянич, Брейтфелд ё Тринкауро ба майдон барорад. охир ӯ дар ихтиёр 10 Месси надорад ку. дар бораи Лангле ҷои гуфтанам нест. он чизе ки ӯ дар бозӣ бо Селта кард, бояд ӯро аз Каталония бадарға кунем. вазири дифои Барселона Жерар Пике бошад, пир шудааст. албатта сатҳи ӯ ба сатҳи Барса мувофиқ аст, аммо ӯ бояд бозингари захира бошад, на ин ки ҳайати аввалия. бозӣ бо ПСЖ маълум кард ки Жерар пир шудааст ва гуфти бобои ғулом бояд ба ин тан дод. ба назар чунин мерасад ки Роберторо танҳо ба хотири ҳамон голи задааш дар камбеки таърихӣ бар муқобили ПСЖ ҳанӯзам ба майдон мебарорад. вагарна ӯ кайҳо бояд ё дар Валидолид ё ин ки дар Эйбар бозӣ кунад. дар Барселона чанд нафароне ҳастанд ки ин тобистон бояд ҳатман фурӯхт. барои мисол Умтити ва Каутиньо. агар Умтити дар вақташ ба тайбон гӯш мекарду сари вақт ҷарроҳӣ мекард, ӯ баъди як муддат шифо меёфту Барсаро кӯмак мекард, на ин ки чанд мавсим бо ҷароҳати по гоҳ бозӣ мекарду гоҳ не. акнун ӯро ба чанд даста қариб ки бепул ё аниқтараш ба маблағи барои футболи ҳозира хандаовари 6 миллион евро пешниҳод доранд. аламовар ин аст ки бо ҳамин нархам ӯро касе хариданӣ нест. дар нисбати Каутиньо бошад он вақт роҳбарият бояд ба реклама ва суратҳои зебо неву ба омори бозингар аҳамият медод ва ӯро бо қимати 150 миллион евро намехарид. ахиран ӯ мавсими аввали худро барбод дод, сипас дар иҷора ба Бавария ҳам лозим нашуд. баъд барои он ки боз 5 миллион еврои дигар ба Ливерпул надиҳанд, ӯро дар ҳайати захира шинонданд. ӯ бошад ҳанӯзам ҷароҳат дорад. Куман замоне ба Барселона омад ки даста як олам мушкилот дошт. ӯ медонист ки дастаро пурқувват намекунад ва шояд ҳатто Месси биравад. ӯ медонист ки Барселона маркази муноқишаҳои дохилӣ мешавад, аммо ӯ омад ва дастаро қабул кард. ҳатто барои ин аз мунтахаби Нидерландия даст кашид ва барои ан ҳамин ӯро мебояд эҳтиром кард. дар оғози мавсим ишғоли мақоми шашум дар солҳои 2003-2004 хеле муваффақияти бузург менамуд, аммо Барселона ин мавсим ҷои Испанияро ба даст овард, ҳатто то давраҳои охирин барои чемпионӣ мубориза бурд. Куман тавонист дастаро ба ҳам биёрад ва аз ин мушкилӣ бо кӯмаки бозингарони ҷавон барояд. дар ин мавсим Араухо, Мингеса ҷои худро дар Барса пайдо карданд. агар Куман намебуд, шояд мо умуман аз Педри дарак намеёфтем. агар даста бо ду муҳофизатгари марказӣ бозӣ карда наметавонад, пас бо се муҳофизатгар бозӣ хоҳем кард. бозигузори 3-5-2 ва 3-1-4-2 имкон дод ки бархе аз мушкилотро бартараф кунем. ин бошад ба Барселона имкон дод ки дар давраи мушкил чанд ғалабаи заруриро ба даст биёрад. албатта якчанд бохти беақлона Барсаро аз поигаи қаҳрамонӣ берун кард. айни замон овардани Хави чандон кори бо маънӣ нест, зеро ӯ дастаро дар атрофи дӯстони деринаи худ ҷамъ кардан наметавонад. бо эҳтимоли зиёд Хави сармураббии Барселона мешавад, аммо суол ин аст ки оё барвақт нест? барвақт на ба маънои таҷриба, балки ба маънои он ки Барселона ҳанӯзам дар буҳрон аст ва ё таҳкурсӣ барои сохтани як дастаи нав мавҷуд аст. аз сӯи дигар дар Барселона як ида аз бозингароне ҳастанд ки сол то сол бадтар мешаванду беҳтар не. барои ҳамин оё овардани Хави ба даста кори дуруст аст? ман фикрам чун Куман аз навсозиро дар даста оғоз кард, бояд ӯ инро анҷом расонад ва он гаҳ Хави биёяд. Лапорта ҳам хуб медонад ки аввал бояд ба Куман як шонси дигар диҳаду он гаҳ Хавиро ба курсии сармураббигӣ шинонад. васоити ахбори омма ҳам менависанд ки Хави низ сахт иштиёқманди баргаштан ба Испания аст, аммо ӯро мебояд то фароҳам омадани шароити мусоид андаке сабр кунад, чунки Барселона чунин як таҷрибаи саросемашавиро дорад. мисле ки зимистони соли 2020 ҷои Валверде хостанд Хави ё Почетиноро биёранд, аммо баъд Сетионо оварданду ба натиҷаи аз ҳама бад дар 12 соли охир расиданд. Лапорта бартамои он нест ва пеш аз як корро кардан фикр мекунад. фикр кардану накардани Лапорта албатта хуб аст, аммо Барселонаро бояд раҳонид. чӣ гуна? инро бояд Лапорта фикр кунад. агар андешаи инфиродии маро донистан бихоҳед, пас барои овардани Хави ҳоло барвақт аст. ман фикр мекунам ки дилхо тренер агар баъди Сетиен Барсаро роҳбарӣ мекард, аз Куман бадтар мешуду беҳтар не. ман инро 100% ба шумо гарантия медиҳам. Куман сазовори он аст ки як мавсими дигар Барсаро роҳбарӣ кунад бо футболбозоне ки ӯ мехоҳад. баъдан вариантҳои дигарро фикр кард. ин ҷо мебояд андешаи мухлисонро низ ба инобат гирам, чунки бо ба эътидол омадани вазъияти эпидемиологӣ мухлисон ба
камно бармегарданд ва онҳо метавонанд ба Куман эътироз кунанд. Хави бошад барои онҳо одами худӣ аст. Аз сӯи дигар фарқаш чӣ? Бо Куман мағлуб мешавӣ ё ин ки бо Хави? Шумо чӣ фикр доред бачаҳоё чап? Бисёрии шумо мехоҳед ки Хави ба Барселона баргардад, аммо ӯ таҷрибаи мураббигӣ дар Аврупоро надорад. Агар бахташ баландӣ кунад, мисли Зидан дар Реал мешавад. Агар не, то ба монанди Пирло дар Ювентус. Ҳатман шумо фикрҳои худро дар комментария нависед. Барои ман хеле шавқовар аст ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Гуфти Игнат Петрович в любом случае Барселонаро дӯст доред ва гуфти бобои ғулум канали моро тамошо кунед, зеро инҷо шумо аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон огаҳ хоҳед шуд. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.